оё форсӣ, дарӣ ва тоҷикӣ се забонанд? форсӣ, дарӣ ва тоҷикӣ номи як забон, ҳамон забони форсӣ дарӣ аҳди сомонӣ аст, ки баъд аз ҳазорсола дар солҳои бистуми асри бист бо мақсадҳои сиёсӣ ба он се ном гузоштанд. дар Эрон бо ҳамон номи таърихӣ боқӣ монд. дар Осиёи Миёна то солҳои бистуми асри бист форсӣ ном дошт. дар замони шӯравӣ пас аз таъсис шудани ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарони шӯравӣ забони миллии тоҷиконро, ки форсӣ ном дошт, ба хотири аз забони форсӣ Эрону Афғонистон ҷудо кардани забони тоҷикӣ ном гузоштанд. дар Афғонистон, ки то солҳои 1964 форсӣ ном дошт, ба он номи дарӣ доданд. ҳамин тавр бо ҳадафҳои сиёсӣ забони ягонаи бузурги форсӣ дар асри бист пора пора карда шуд. забони дарӣ аз кай номи форсиро гирифт? забони дарӣ ин макони пайдоишаш бо Хутар, балхи қадим аст. баъд аз забони динию давлатӣ шуданаш дар замони Сомониён ва ҷойи забони паҳлавиро дар тамоми Эронзамин гирифтанаш, яъне умумиэронӣ шуданаш, бо номи форсӣ дарӣ машҳур шуд. пас аз маҳв шудани забони паҳлавӣ, форсии миёна, форсии дарӣ танҳо форсӣ номида мешуд, зеро дигар ҳоҷат ба дарӣ гуфтани он набуд. минбаъд забони форсӣ гуфтан баъд аз Сомониён то ба солҳои 30 асри бист танҳо маънии ҳамон форсии дариро дошт. забони форсӣ ориёӣ ба чанд давра ҷудо мешавад? забони форсӣ ба се давраи таърихӣ ҷудо мешавад. форсии қадим, ки аз аҳди бостон тақрибан 3-4 ҳазор сол муқаддам то асрҳои 4-3 то милод идома дошт ва дар аҳди ҳахоманишинон ҳамчун забони давлатӣ бо истифода аз хати мехӣ роиҷ гардид. форсии миёна паҳлавӣ аз асрҳои 4-3 то милод то асрҳои 8-9 милодӣ дар кулли Эронзамин густариш ёфт, ки ин забон дар заминаи забонҳои ориёӣ, форсии бостон падид омад. бо расмулхати портию паҳлавӣ дарҷ мешуд ва форсии нав дарӣ, ки ҷойгузини забони форсии миёна гашт, дар аҳди ислом бо истифода аз хати арабӣ асос аввал дар Хуросони бузург ва баъдан дар тамоми Эронзамин паҳн гардид ва забони кунунии тоҷикон ҳамон форсии нав дарӣ мебошад.